салом бародарони азиз. боз аз як китоби дигар мероси авлодӣ ахлоқи ғазолӣ ё калити маърифат. Ана аз ҳамин китобча ки дар дасти мо аст баҳри шумо қисса мекунем, мехонем, шояд ки ба савоби ноил гардем. Ана акнун таҳияи Саид Аҳмад Дӯстмуҳаммади Дӯст аз китоби имом Ғазолӣ, ахлоқи ғазолӣ. рафтем, бо мо бошед, албатта бо мо буданро фаромӯш насозед. ба номи Худо. сипосу ситоиши фароон ба адади ситораи осмону қатраи борон Худоеро, ки ягонагӣ сифати ӯст ва ҷалолу кибриё хосияти ӯст ва аз камоли ҷалоли вай ҳеҷ офарида огоҳ нест. ва дуруд бар Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи васалам, ки саиди паямбарон аст ва роҳнамою роҳбари муъминон аст, ва бар ҷумлаи ёрону аҳли байти вай, ки ҳар яке аз эшон қувваи уммат аст ва пайдокунандаи роҳи шариат аст. бидон ки одамиро ба бозӣ наёфариданд, балки кори вай сутург бузург қавӣ, яъне сутург қавӣ аст ва хатари ӯ бузург, агарчи вай азалӣ нест, абадист ва колбади вай хокиву сифлист. ҳақиқати рӯҳи вай улвист ва гавҳари вай, агарчи дар ибтидо омехтаву овехта ба сифати баҳимию сабъӣ ва шайтонист, чун дар бутаи муҷоҳидати наҳӣ аз ин омезишу олоиш пок гардад ва шоистаи ҳазрати рубубият шавад. ин китобро кимиёи саодат ном кардем. мақсад аз кимиёи он аст, ки аз ҳар чӣ менамояд бояд поку бараҳна шавад. муҳаррир гӯяд ва он дорои чанд матлаб аст: якум дар маърифат, дуввум дар ибодат, саввум дар муомилот, чаҳорум дар муҳликот хавфҳои марговар, хатарҳо ҳалоккунандагон, панҷум дар мунҷиёт аст, мунҷиёт наҷотдиҳандагон. муаллифи он имом Абу ҳомид Муҳаммад ибни Муҳаммади Ал-Ғазолии Тусӣ Шофиӣ Ашъарист. мавлуд ба 450 ва мутаваффо ба 505 ҳиҷрӣ раҳматуллоҳи алайҳи. нигаронанда онро мухтасару таҳрир кардам дар ду китоб. нахустин дар маърифат ба номи маорифи ғазолӣ ё калиди маърифат, дуввум ба номи ахлоқи ғазолӣ, ки дар ин ҳудуди 300 анде аз ҳикоёти ахлоқӣ овардам. умед аст хонанда аз онҳо судманд гардад. ҳикояи якум. рӯзе шайх Абу Саид Абулхайр раҳматуллоҳи алайҳи бо суфиён мегузашт. фароҷе расид, ки мустароҳ пок ҳаме кард ва наҷосат ба роҳ буд. суфиён ҳама ба як сӯй гурехтанду бинӣ бигирифтанд. шайх биистоду гуфт: э қавм, донед, ки ин наҷосат фароман чӣ мегӯяд? мегӯяд, ки ди дар бозор будам, ҳама қиссаҳои хеш бар ман ҳаме афшондед, то маро ба даст оваред. як шаб бо шумо суҳбат беш накардам, бадин сифат гаштам. маро аз шумо мебояд гурехт ё шуморо аз ман.